пайвастшавии устухонҳо. Дар бадани одам зиёда аз 220 устухонҳо мавҷуд аст. Ҳамаи онҳо байни худ пайвастанд. пайвастшавии устухонҳо гуногунанд. баъзеашон ба воситаи дандонаҳо беҳаракат пайваст мешаванд. устухонҳои косаи сар. дигар устухонҳо бо якдигар ба таври мутаҳаррик ё ниммутаҳаррик пайваст мешаванд. пайвастшавии мутаҳарриқи устухонҳо масалан устухонҳои рон, зону, оринҷро банд меноманд. устухонҳои буғум ва пойҳо хеле мустаҳкам пайваст шудаанд. болои буғумро ғилофи буғум пӯшонидааст. вай дорои моеъи буғум аст ки ба мағзчаи буғум ёрӣ мерасонад. то ишхӯриро кам мекунад. пайвастагиҳои ниммутаҳаррики устухонро ки дорои қабати тағоияканд нимбуғумҳо меноманд. устухони скелети сар. косахонаи сар аз холигии косаи сар ва қисми абрӯй иборат буда зиёда аз 20 устухонро дар бар мегирад. холигии косаи сар аз 5 устухони суфтаи байни ҳам беҳаракат пайваст шуда иборат буда ҷӯякҳои махсусро ҳосил мекунад. ба инҳо устухони пешонӣ, чакка як ҷуфт, фарқи сар ва ақиби сар дохил мешавад. дар устухони чакка сурохии берунии гӯш ҷойгир шудааст. дар сатҳи поёни устухони ақиби сар сурохи калоне мавҷуд аст ки ба воситаи он холигии косахонаи сар ба канали сутунмӯра пайваст мешавад. устухонҳои асосии косахонаи сар бисёр сурохиҳои хурд доранд ва тавассути онҳо асабҳои косахонаю мағз инчунин рагҳои хунгард мегузаранд. қисми абрӯй аз 15 устухон иборат аст. калонтарин устухони ин қисм устухонҳои ҷоғ мебошанд. устухони ҷоғ поён ягона устухони ҳаракаткунандаи косахонаи сар ба ҳисоб меравад. дар ҳар ду ҷоғ дандонҳо ба тариқи раддавӣ ҷойгиранд. устухони бадан. асоси устухони баданро устухони сутунмӯра ташкил медиҳад ки аз 33 то 34 мӯҳра иборат буда ба 3 қисм тақсим мешавад. мӯҳраҳои гардан, қафаси сина ва миён. ҳар як мӯҳра аз тана ва чанд шоха иборат аст. мӯҳраҳо болои ҳам ҷойгир шуда ба тағоякҳо беҳаракат ба ҳам пайвастанд. дар холигии канали сутунмӯра ҳаромағз ҷойгир аст. устухони скелети қафаси сина аз 12 ҷуфт қабурға ва устухони сари сина туш иборат аст. ба ҳар кадом мӯҳраи сина як ҷуфт қабурға пайваст мешавад. ин пайвастшавӣ имкон медиҳад ки онҳо мавқеашонро тағйир диҳанд. дар вақти нафаскашӣ болою ҳангоми нафасбарорӣ поён мешаванд. скелети дастҳо, қулфаку шона скелети чандбари китфро ташкил медиҳанд. ба он скелети холиси дастҳо ба таври мутаҳаррик пайваст аст. вай аз устухонҳои бозу, оринҷ, соид яъне банди даст, пешкафи даст, кафи даст ва панҷаҳо иборат аст. устухонҳои дасту пой ба таври мутаҳаррик пайванданд. дасту пой аз як ҷо ба ҷои дигар ҳаракат кардани одамро таъмин намуда чун системаи мураккаби фишангҳо амал мекунад. скелети пойҳо. устухонҳои паҳни кос аз ақиб бо устухони чорбанд ва аз пеш бо ҳамдигар пайваст шуда холигии косро ташкил медиҳад. аз ду тараф қисми поёни устухони кос чуқурие мавҷуданд ки барои пайвастшавии устухони рон хизмат мекунад. скелети пой аз устухони дарозтарин устухони рон, соқ, пошнаи пой, кафи пой ва панҷаҳои пой иборат аст. хусусияти скелети одам ба ростгардӣ ва фаъолияти меҳнати ӯ вобаста аст. аз сабаби он ки одам ба қомати рост роҳ мегардад, бинобар ҳамин сутунмӯҳрааш нағз инкишоф ёфтааст. хусусан ин дар сутунмӯҳраи одамони миёнасол ва калонсол баръало аён аст. дар он хамиҳое мавҷуданд ки дар вақти ҳаракатҳои бошидату тез ин хамиҳо таконхӯрии баданро пружинавор нарм месозад. сутунмӯҳраи ҳайвонҳо аз сабаби ба таври горизонталӣ бо чорпоӣ роҳ гаштан ин гуна хамиҳоро надорад. дигаргуншавии қафаси синаи одам назар ба ҳайвонҳо хубтар мушоҳида мешавад. яъне қафаси синаи одам ба ду тараф васеъ мешавад. дар ҳайвонҳо қафаси сина баръакс аз ду тараф фишурда мебошад. яке аз муҳимтарин нишонаҳои хоси скелети одам сохти устухони дасти ӯ мебошад ки узви меҳнат гардидааст.
устухони ангуштҳо мутаҳарриқ ва серҳаракатанд. хусусан ангуштони калони одам тамоман амалиётҳои мураккабро иҷро карда метавонад. вобаста ба ҳолати вертикалӣ амудии бадани одам чанбари пой хеле васеъ ва гирд мебошад. ин васеъӣ барои узвҳои таносул ва холигии шикам ҳамчун такягоҳ хизмат мекунад. вобаста аз ҷинс васеъи холигии кос гуногун мешавад. масалан коси мардон ҳаҷман хурд ва дароз аст, коси занҳо баръакс васеъ ва кӯтоҳ мешавад. устухони калони пои одам аз устухони дасташ ғафстару бақувваттар аст, чунки тамоми вазни баданро онҳо мебардоранд. пошнаи пои одам ҳангоми роҳгардӣ, давидану ҷаҳидан таконро нарм мекунад. дар скелети сари одам қисми косахонаҳои сар аз абрӯи калонтар мебошад, зеро дар он мағзи сар ҷойгир аст. дар ҳайвонҳо, хусусан маймунҳои одамшакл, холигии косахонаҳои сар назар ба абрӯи хурдтар мебошанд, чунки мағзи сари онҳо он қадар калон нест. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.